Салом, тамошобинони гиромӣ, ман Ҷамшед Диёров ҳастам. Шумо дар барномаи «Тафсир» ҳастед ва дар ин навбат мо мехоҳем дар бораи моддаи 162 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо маълумот пешкаш кунем. Ин модда ҷавобгарии ҷиноятиро барои монеъ шудан ба фаъолияти қонунии касбии журналистон муқаррар кардааст. Модда аз ду қисм иборат аст. Айни ҳол ман ҳаминро тезтар гузашта ба шумо мефаҳмонам ва баъд таҳлил мекунем, ки дар ин модда кадом мафҳумҳо чӣ маъно доранду киро журналист ҳисоб мекунанд, фаъолияти қонунии касбии журналист чӣ ҳисоб мешавад ва монеаҳо кадом амалҳоро дар бар мегирад. Инак, қисми якуми моддаи 162 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон чунин оварда шудааст: дар ҳар шакле ки набошад, монеъ шудан ба фаъолияти қонунии касбии журналист, ҳамчунин маҷбур намудани ӯ барои паҳн кардан ё рад намудани пахши иттилоот, ки бо таҳдиди зӯроварӣ, нобуд сохтан ё вайрон кардани молу мулк, паҳн кардани дурӯғи бофтае ё фош намудани дигар таҳсилоте, ки ҷабрдида мехоҳад онро ниҳон дорад, алоқаманд аст, ҳамчунин бо роҳи таҳдиди поймол намудани ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии журналист бо ҷарима аз андозаи бо андозаи аз 500 то 800 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё ин ки ҷазо ба намуди корҳои ислоҳӣ ба муддати то 2 сол таъин карда мешавад. Бояд гуфт, ки аз 1 январи 2022 сол нишондиҳанда барои ҳисобҳо аз 60 ба 64 сомонӣ гузаштааст ва тибқи талаботи қисми якуми ҳамин модда, агар кирдор содир шуда бошад, суд метавонад, ки айбдоршаванда, судшавандаро ба маблағи аз 32 000 сомонӣ то 51 200 сомонӣ ҷарима бандад ё ин ки ӯро ба корҳои ислоҳӣ то муддати 2 сол ҷазо диҳад. Қисми дуюми ҳамин модда дар бораи он мегӯяд, ки агар ҳамин кирдорҳое, ки дар қисми якуми модда айни ҳол пеш ба шумо гуфта гузаштем, бо истифода аз зӯроварӣ содир шуда бошанд, бо вайрон кардани молу мулки журналист содир шуда бошанд ё ки бо истифода аз мақоми хизматӣ содир шуда бошанд, дар ин маврид аллакай ҷавобгарӣ ба намуди маҳдуд кардани озодӣ ба муҳлати то 3 сол таъин карда мешавад. Дар ин ҷо боз қайд кардани ҳастам, ки чунин намуди ҷазои ҷиноятӣ дар Тоҷикистон татбиқ карда намешавад. Ягон кас маҳдуд карда то ҳол нашудааст дар Тоҷикистон озодиаш. Вале боз дигар намуди ҷазо ҳаст: маҳрум кардан аз озодӣ ба муҳлати то 5 сол ва маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли ягон мансаб ба муддати то 3 сол. Ин барои он касоне дахл дорад, ки бо қисми се, бо қисми веи, бо банди веи қисми дуюми ҳамин модда, яъне ки ҳамин кирдор монеа шудан ба фаъолияти журналистиро бо сӯистифода аз мақоми хизматиашон содир карданд. Инак, дидем, ки ҷавобгарии ҷиноятӣ вуҷуд дорад барои ҳамин амалҳои монеъ шудан ба фаъолияти касбии журналист. Ва акнун мегузарем ба муайян кардани ҳамин мафҳумҳо, ки журналист кист. Оё ҳар як одаме, ки ягон иттилоот гирифтани аст, ягон иттилоотро паҳн кардани аз журналист аст ё ки не? Блогер аз журналист, блогер низ журналист ҳисоб мешавад ё ки намешавад? Дар қонун дар бораи воситаи ахбори омма оварда шудааст, ки журналист ин шахси воқеӣ аст, яъне ки одам аст, ягон корхона нест. Ин шахси воқеӣ аст, ки ба ҷамъоварӣ, таҳрир ва омода намудани ягон ахбору мавод дар редаксия фаъолият мекунад ё ин ки шартномаи меҳнатӣ бастааст бар редаксия ва барои ҳамин редаксия маълумот ҷамъ мекунад, пешниҳод мекунад ва ё ин ки шахсе мебошад, ки узви Иттиҳоди журналистони Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Ҳарчанде ки ягон шартнома ба ягон редаксия надошта бошад, дар қонун оварда шудааст, ки журналист метавонад шахси воқеӣ ки бошад, ки ба ҷамъоварӣ, таҳрир ва омода намудани ахбору мавод барои редаксия воситаи ахбори омма машғул буда ё узви иттиҳодияи касбии журналистон мебошад. Яъне ки шарти асосӣ дар ягон воситаи ахбори омма кор кардан нест. Шарти, яке аз шартҳои асосӣ узви иттиҳоди касбии журналистон будан аст, ки одам журналист ҳисоб шавад. Маҳдуд кардани ҳуқуқ ва озодиҳои журналистон, барое ки онҳо мавод паҳн накунанд ё ин ки ягон маводе, ки дилхоҳ ба мақомдорон лозим аст, ба ягон раис лозим аст, ба ягон раиси худи ҳамин воситаи ахбори омма лозим аст, ин як намуди цензура мебошад, яъне ки аз ҷониби мақомоти давлатӣ ё шахсони мансабдор новобаста аз шакли ҳамин ташкилии ҳуқуқияшон, яъне ки чӣ давлатӣ ҳастанд, чӣ шахсӣ ҳастанд, дигару дигар, талаб кардани мувофиқаи пешинаи мавод барои паҳн кардан, яъне ки ягон кас ҳуқуқи дахолат кардан ба фаъолияти журналист оиди ҷамъоварии мавод, оиди баррасӣ кардани ҳамон мавод, таҳрир кардани ҳамон мавод, паҳн кардани ҳамон мавод ҳуқуқ надорад. Ин аллакай қонунвайронкунӣ мешавад. Ва биёед бинем, ки монеа шудан ба фаъолияти касбии журналист гуфта чиро дар назар доранд. Чӣ хеле ки аз сарлавҳа, аз ҳамин диспозитсияи ҳамин моддаи 162, ки гуфтем, бармеояд, ки шаклҳои асосии ҳамин монеаҳо ин таҳдиди расонидани зарари ҷисмонӣ ҳаст, яъне ки ба журналист барои нашр кардан, барои навор гирифтан, барои бо касе суҳбат шудан, ҳамин маводро паҳн кардан таҳдиди расонидани зарари ҷисмонӣ мешавад. Мезанемата, ба худо ки мезанамта. Мисол, ҳамин калимаро шумо бояд донед, ба қарибӣ дар расонаҳои мо паҳн шуд. Мулло Юсуфа, ба фикрам, Мулло Юсуф ба худо мезанамта, камераро те гуфта ҳуҷум ба журналистони Радиои Озодӣ карда буданд. Паҳни ягон маълумот, ягон маълумоте ки шаъну шарафи ҳамин журналистро паҳн мекунад, мегӯянд ки маълумоте ки мо дорем, паҳн мекунем, маводро паҳн накун, маводи ҷамъовардаатро нобуд кун. Агар корфармо монеа кунад, корфармо, раис, ягон одаме ки ягон мақом дорад дар воситаи ахбори оммаи, чӣ давлатӣ, чӣ хусусӣ, метавонад ки фишор биёрад ба журналист бо таҳдиди оне ки мавод паҳн шавад, мавод паҳн нашавад, ман туро аз кор пеш мекунам ё ин ки ба як вазифаи пасттар мегузаронам. Несту нобуд кардани таҷҳизоти журналист аз қабили микрофон, кассета, камера, ҳамон мисол дафтаре ки дар он ҷо ягон чиз менависад ва дигару дигар, ҳамон ашёҳое ки ягон ахборотро метавон дар он ҷо сабт кард бо ҳар гуна чиз. Яке аз он таклифҳое ки ман ба қонунгузорони Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кардани ҳастам вобаста ба ҳамин ҷавобгарии ҷиноятӣ барои монеъ шудан ба фаъолияти қонунии касбии журналистон он аст, ки зарур мешуморам, ки дар қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ба ҳамин модда, ба моддаи 162, қисми сеюм низ илова карда шавад, бо назардошти он ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ хеле ки мо вақтҳои охир мебинем, гирифтани маълумот бениҳоят ҳам душвор аст. Журналистон маълумот мехоҳанд гиранд, дархост мекунанд, вале ягон маълумот нест. Кормандони мақомоти давлатӣ бисёр вақт хомӯш меистанд. Мисол, худи шумо айни ҳол метавонед, ки ба интернет дохил шуда, масалан, ки ба Радиои Озодӣ дароед, он нашрҳое ки Радиои Озодӣ мекунад дароед, бинед, ки бисёр шахсон маълумот ба Радиои Озодӣ метиҳанд, ба дигар расонаҳои мустақил метиҳанд ва аз тарси ифшои номашон, аз ифшои номашон худдорӣ мекунанд, гап намезананд. Ва дар ҳама қариб ҳамин нашрҳо навишта мешавад, ки мо кӯшиши тамос ва гирифтани маълумот аз мақомотҳои дахлдори давлатӣ кардем, вале гирифта нашуд. Ва мебинем, ки мақомоти қудратӣ ягон иттилоъ ба хабарнигорон намедиҳад, яъне ки цензура ҷорӣ карда шудааст, ягон кас ахборот дар бораи ҳамон масъала пайдо карда наметавонад. Мисоли оддии ҳодисаҳои аз ноябр то ҳамин дараҷа, то ҳамин рӯзҳои ҳодисаҳое ки дар Помир рух медиҳанд, ахбороти пурраву дақиқ оиди тақдири гурӯҳи 44 нафараи фаъолони Бадахшон касе дар бораи онҳо намедонад, дар бораи Улфатхонум Муҳаммадшоева хабар нест, дар бораи ҳоли Холбаш Холбашов ягон маълумоте нест. Мисол, дар бораи Хушом Ғулом, блогере ки дар Бадахшон боздошт шуд, дар бораи ӯ низ ягон кас ягон хабар, ягон маълумоти мақомоти давлатӣ намедиҳад. Ва фикр мекунам, ки дар ҳақиқат вақти он расидааст, ки қонунгузор ҷавобгарии ҷиноятиро барои радди додани маълумот ба журналист низ ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ карда шавад, чунки вазифаи журналист ин расонидани маълумот ба ҷомеа аст. Вақте ки ҷомеаро мо фақат дар як ҳолати ногувор, дар ҳолати бехабарӣ, бемаълумотӣ мемонем, ин бениҳоят оқибатҳои бад дорад. Фикрҳои гуногун, идеяҳои гуногун дар ҷомеа паҳн мешаванд. Баръакс, суботи ҷомеа халалдор карда мешавад, овозҳои гуногуни нодуруст паҳн карда мешавад. Хуб мешуд, ки ҷавобгарии ҷиноятӣ барои надодани маълумот, маълумоте ки қонунан ҳифз карда мешавад, инро дарҷ кардан дар кор, қонунан ҳифз карда мешавад ва сирри давлатӣ нест, барои надодани чунин маълумот ба журналистон ҳатман барои шахсони масъули корхона, ташкилот, новобаста аз шакли идоракунии онҳо, бояд ҷавобгарии ҷиноятӣ пешниҳод карда шавад. Дӯстони гиромӣ, ин буд тафсири моддаи 162 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҷавобгариро барои монеъ шудан ба фаъолияти қонунии касбии журналистон пешбинӣ кардааст. Мо таҳлил кардем, дидем, ки журналист ки аст, фаъолияти қонунии касбӣ гуфта, яъне ки ҷамъоварӣ, таҳрир, паҳни мавод бо фармоиши корфармояш, редаксия ҳисоб карда мешавад. Дар бораи ҷавобгарии ҷиноятӣ гуфтем, ҳамчунин дар бораи таклифҳои худи мо барои ҷорӣ кардани ҷавобгарии ҷиноятӣ барои кормандони масъули мақомотҳои давлатӣ оиди надодани ё ин ки рад кардани, радди додани маълумот ба журналистон пешниҳод кардем. Ва дар охир як таклиф ё ин ки гуфтанӣ ба тамоми журналистони Тоҷикистон дорам, ки мехоҳам онҳо дар ҷиҳати, дар бобати, дар роҳи ҳифзи ҳуқуқи худ ва ҳамкасбони худ фаъолтар бошанд. Агар чунин ҳодисаҳо рух диҳад, касе монеаи фаъолияти онҳо бошад, ҳатман ба мақомоти прокуратура ё ин ки милитсияи маҳалли зисташон, маҳалли содир шудани ҳамин амал муроҷиат кунанд, якдигарро дастгирӣ кунанд. Ва ҳангоме ки агар дар расонаҳои давлатӣ, дар шабакаҳои иҷтимоӣ нисбати онҳо маълумоту гапу хабаре ки шаъну шарафи онҳоро паст мезанад ба вуҷуд ояд, пайдо шавад, ҳатман муроҷиат барои ба милитсия муроҷиат кунанд барои барқарор кардани шаъну шарафи касбии худ ва шаъну шарафи худи онҳо. Бо мо бошед, дӯстони азиз. Лайк мондан ва обуна шудан ба саҳифаҳои мо фаромӯш накунед. Бо шумо ман будам, Ҷамшед Ёров, ҳуқуқшиноси Бунёди Бузургмеҳр.